ассалому алайкум бародаро апа ва хоҳаро. рӯзи саиди ҷумъа ба кулли марди мусулмон, ба кулли бародаро апа ва хоҳаро муборак шава. аллоҳи меҳрубон мушкилои ҳамаи мо ва шуморо осон кунад. дар ҳаққи мо дуоро фаромӯш накунед. хостум дар ҳамин рӯзи беҳтарин як ду суханак барои бародарои зангири шӯккана, барои хиср хуштумано бигум. ай молки ғариб, акумаку зангир нестам, алҳамдулилло зан дорум, неки дилам ба ҳами ғариб бачаҳако месӯзад. хоб аллоҳи меҳрубон безанонро соҳибои занои ба таҳфиқ ба инсоф кунад, бешавҳароро соҳиби шавҳарои ба таҳфиқ ба инсоф. аллоҳи меҳрубон ҳами баъзи хисру хуштуманое ки қалинга бисёр мега, аллоҳ ба таҳфиқ ба инсоф кунад ки мардами ғариб пла ай осмон намечинанд. аллоҳ нигаҳбонтон бошад.